давоми 40 сол аст рӯи саҳнаи ҳунар бори заҳмат мекашад. Ватан, ватан, ватан. Як думра дар болои пианино истодагӣ буд, баъд Аҳмад ба қолу ки вақти ман аз кӯҳистон омада будам, ҳамон пахтаро дарахша надида будам. Ман тариқи зиндагиро аз башар омӯхтам, одаму одамгариро аз падар омӯхтам. Бале, кам-кам рақсам мекунем. Дар барнома як бахше дорем таҳти унвони ҳозир ҷавоб. Дилро назанед, ки дил надорад гуноҳ.